Маҳкам шав охи. Вақтам кам мондааст. Ҳамагӣ 2 ҳафтаи дигар мондааст. Ҳоло ҳам ҳиҷриро ба худам ошиқ накардам. Чӣ кор мекунам ана? Бале, шояд ин кор шавад. Лабай, хонум Санам. Ҳиҷрӣ, давида биё, ки мемурам. Хонум Санам, чӣ шуд? Дигар зинда мондан намехоҳам. Ҳиҷрӣ, давида биё, маро наҷот бидеҳ. Дар соҳилам, худамро ба баҳр мепартам, обозиро наметавонам. Ором шавед, хонум Санам, ором шавед. Худкушӣ кардан ҷоиз нест, ай. Э, агар ки хоҳӣ худкушӣ накунам, давида биё, наҷотам деҳ. Хонум Санам, бинед, ҷоне ки Худо додааст, танҳо худи ӯ мегирад онро. Худованд ба инсон беҳтарин неъмат, яъне ҷонро додааст. Бубинед, агар шумо худкушӣ кунед, аз қотил фарқе надоред. Ба ин кор даст назанед, илтимос. Ҳиҷрӣ, ту девона ҳастӣ? Дар телефон маро амри маъруф мекунӣ, а? Давида биё, маро наҷот деҳ, мегӯям. Худамро ба баҳр мепартоям. Маро танҳо ту наҷот дода метавонӣ, намефаҳмӣ? Хонум Санам, ман дарҳол меоям. То омадани ман худатро накуш, илтимос. Майлаш. Тамом, давида биё. Тамом. Худоё, ин девона шудааст. Гӯш кун, ба ту чӣ мегӯям. Агар Суманро қабул накунӣ, бо ту асло хонадор намешавам. Вай, ман суҳбататро дар телефон шунидам. Узр мехоҳам, намехостам ки хел шавад. Калтакелас ба инҷо омад. Чӣ? Бале, маро шинохт, вале ман гуфтам намешиносам. Бин, дар охир мефаҳмад, ки падари Суман аст. Хонум Санам, тавба кардам, худоё. Хонум Санам, чӣ кор мекунед? Хонум Санам, хонум Санам, истед, накунед. Агар хоҳӣ, ки худамро накушам, бигӯ, ки маро дӯст медорӣ, вагарна худамро мепартоям. Хонум Санам, шуморо дӯст доштан ва ё надоштани касе муҳим нест. Муҳим Худо аз шумо розӣ бошад. Дар ин ҳолат маънои зиндагӣ пайдо мешавад. Ту чӣ мегӯӣ? Ҳоло ҳам амри маъруф мекунӣ? Мепартоям худамро, мекушам, мегӯям. Зуд бигӯ, ки дӯстам медорӣ. Сабр кунед, дар дафтарам қайд кунам. Савол омада. Тамом, бояд каме фикр кунам. Як чизро бояд пурсам, пурсиданам лозим. Устод. Бале, Ҳиҷрӣ. Одамро ба хотири ҷонашро наҷот додан дурӯғ гуфтан ҷоиз аст, устод? Вобаста ба ҳолат дурӯғ тағйир меёбад, Ҳиҷрӣ. Чӣ хел яъне, устод? Ба дурӯғе ки мегӯӣ худат бовар надошта бошӣ ҷоиз аст, Ҳиҷрӣ. Худо аз шумо розӣ бошад, устод. Хонум Сана, ман шуморо дӯст медорам. Не, маро дӯст намедорӣ. Аз ростӣ маро дӯст дорӣ, қабул мекунам, вагарна худамро мепартоям. Ҳиҷрӣ, бисёр тарсидам. Тарсидам ки мемурам. Тамом, тамом, ҳамааш гузашт, хонум Санам, ором бошед. Ором бошед. Сардеҳ маро. Биё равем, Ҳиҷриҷон. Рафтем, ҷонам. Биё. Боварам намеояд. Чӣ хел, ҷонам, а? Дастамро сарде ҷоиз нест. Ҷоиз аст, ҷоиз аст, ба ман деҳ. Худоё, маро бубахшед, астағфируллоҳ. Боварам намеояд. Шартро бохтам чи, а? Ин ҳиҷриро ба худаш ошиқ кардааст. Не, ҷонам, ин хел намешавад. Ҳиҷри барои нигоҳубини бибиаш гирифтааст. Ӯ худашро зебосанами Туркия мегирад. Ман аз ӯ зеботарам, лайлақпо. Сарде, дастамро шарманда кардӣ маро. Чанд бор ба ту гӯям, дастамро надор, ҷоиз нест. Тавба кардам, худоё, девонаи, а? Ман ба шумо бовар карда омадам, шумо чӣ кор карда истодаед? Дастамро медоред, оғӯшам мегиред, ҷонам мегӯӣ, ҷонам чиз боза? Лутфан ин корро накунед, аз худо битарсед. Ҳиҷрӣ, исто, ба ту як чиз мегӯям. Рафт, а? Боз рафт. Ҳиҷриро боз аз даст додаме. Ё худоё, ман чӣ кор мекунам акнун? Шартро бой медиҳам чӣ? Не, ман бояд ягон коре кунам. Чӣ кор кунам? Танҳо як кор мондааст. Ӯро ҷоду мекунам. Медонам ки ҷоду кардан гуноҳи бузург аст, вале ту маро бубахш, худоё. Дигар роҳе надорам, охир чӣ кор кунам? Устод, лабай. Ин Суқроти лаънатӣ аз кӯдаки хурдакак чӣ мехоҳад, ки ӯро дуздиданӣ будааст? Ба худо, ҷаноби Канон, ман ҳам нафаҳмидам. Чӣ мехоҳад, намедонам. Ҳеҷ гап не, устод. Зинда ё ин ки мурда мебарояд, ман ӯро дастгир мекунам. Раҳмати калон, ҷаноби Канон. Ман мехезам, устод. Ба намози шом барои гӯш кардани амри маъруфи ҳиҷрӣ меравам. Албатта, ҷаноби Канон. Устод, ногуфта намонад, дастатон дард набинад. Чунон шогирди хубе тарбия кардед, ки ҳамаи Истанбул барои гӯш кардани амри маъруфи ӯ меояд. Машаллоҳ, машаллоҳ. Интизори шумо ҳастем, устод. Туро пагоҳ ба назди домулло дар тобут равон мекунам, дар тобут. Бародар, нақша ҳозир аст. Хазинаро меёбем. Дар девори Бухоро бо ҳарфҳои зарин менависам, ки Шавкат ҷамъи бону баробари лове. Шавкат, корҳои бемаънӣ накун. Бо чунин корат сара дар бало мемонад. Агар ба бало ҳам гирифтор шудӣ, маро занг назан, фаҳмидӣ? Ман кай ба ту занг зада будам? Ман кӯдакам. Бубин. Хазинаро ки ёфтам, баъд аз пасам гиря накунӣ бу. Уф, ё худоё, ба ман сабр. Худо бизанад ту бори ҷурара. Ҳоле мебинем ҳолта. Пешум меоӣ, ба зора мекунӣ ки аз дустум те. Маълум ки духтари калтакеласро пайдо накардед. Ба ту 24 соат медиҳам. Он духтарро ёфта ба ман меорӣ, вагарна мисли инҳо ту ҳам мемурӣ. Салом алейкум дӯстони азиз. Агар шумо хоҳед ки ҳамарӯза беҳтарин филму клипҳо, санъатчиҳои ҳаҷвӣ ва наворҳои ҷолибтарини дунёро тамошо кунед, пас ба канали Навои Дил обуна шаведу ҳама наворҳои хостаатонро дастрас намоед. Барои гузариш ба канали Навои Дил аз ссылкаи дар таги видео буда истифода баред. Навои Дил ҳамсадои дили шумост. Хош, ин хел бошад. Аввал писареро ки мехоҳӣ ба худат ошиқ кунӣ, ки аст, биё бубин. Биё, биё, бубин. Ин ҳамон одаме гуфтаам аст. Ҳама корро кардам, аммо ӯро ошиқ карда натавонистам. Духтарам, медонӣ чӣ? Ин бисёр одами поку муборак аст. Барои ин одамро ба ту ошиқ кардан ҷодугари бисёр боқувват лозим, як сеҳри бисёр таъсирнок кардан лозим. Чӣ хел сеҳри таъсирнок, холаи ҷодугар? Сеҳри хук. Бо хук сеҳр мекунем. Ман гӯшти хук меёбам? Аз куҷо меёбам ман гӯшти хукро, холаи ҷодугар? Магар гуноҳи вазнин нест бо гӯшти хук сеҳру ҷоду кардан? Бе ин ҳам хук ҳаром аст, ами хел не? Дигар хел сеҳр кунем чӣ, холаи ҷодугар? Духтарам, хукро хӯрданаш ҳаром аст. Бо хук сеҳр кардан ҳаром нест магар? Ҷонам, аз ҳаром ин қадар ки метарсӣ, инҷо чӣ кор мекунӣ? Оҳ, худои ман, маро бин. Ту одамро аниқ мехоҳӣ ки ба ту ошиқ шавад ё намехоҳӣ? Мехоҳам, бисёр зиёд мехоҳам. Ин хел бошад, маро хуб гӯш кун. Аз ин одам ягон ашёи қиматбаҳо бо як тори мӯи сараш ба ман гирифта меорӣ. Он тарафаш кори ман. Е бача, чӣ кор мекунӣ? Ҷангал тамом шид. Ба умеди ошиқӣ мо дар ягон чиқирӣ назанем, бимрем, дига ягон кас наёмон. Дар куҷо бошад ин хазина? Ох, худоё, ин тараф аст. Чӣ кор кунам ана? Дар масҷид тори мӯи ҳиҷриро чӣ хел мегирам ки? Боз ягон ашёи пурарзишаш лозим аст. Аз ҳама ашёи пурарзиши ҳиҷрӣ чӣ бошад? Шояд ҷомааш бошад. Аҷабу, ба ҳеҷ ваҷ ошиқам нашуда. Аз пушти ӯ ба гуноҳ даст задам, вагарна ман ба ҷодугарӣ чӣ коре дорам? Уф, ё худоям, ту маро бубахш, ё раб. Омин. Ба номи Худованди бахшанда ва меҳрубон. Муҳтарам ҷамоат, ислом дини адолат, раҳмат ва накӯкорӣ мебошад ва паёмбари ислом ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бошад, дар ҳаёташ ҳамеша бо адлу инсоф амал менамуд. Азизон, ҳар он чи аз Худованд талаб мекунед, ҷумла якҷо аз ӯст. Вой бар рӯзи касоне ки рӯи ниёз ба сӯи дигаре меоранд. Басо халоиқ расво шаванд, агар рӯзи мауд Худованд бо адл зоҳир шавад. Басо пардаҳо дарида шавад, агар ӯ бо адолат бар халқ бингарад. Басо амирон асир шаванд, агар Худо мазлумонро дастгир шавад. Як шеър аз муҳтарам ҷамоат ки бо бадон бад бошу, бо некон нек, ҷои гул гул бошу, ҷои хор хор. Аммо паёмбарамон дар ивази бадӣ бадӣ намекард. Мушрикон хонаву дари мусалмонҳоро гирифта онҳоро аз Макка ронданд ва чун ба Мадина ҳиҷрат карданд, боз тоқат накарда ба он ҷо ҳам барои зарари мусалмонҳо ҳуҷум Ин карданд. кофирҳо несту нобуд шаванд, Худо лаънат кунад онҳоро. Дар ҳақиқат ба лаънати Худованд гирифтор шуданд. Худованд онҳоро ҳам дар ин дунё ва ҳам дар охират хору залил намуд. Ҳарчанд кӯшиш карданд, ки дини Худоро аз байн бубаранд, аммо ҷуз ба худ ба касе зарар нарасонданд. Дар ҳақиқат инсон ба ҷони худ зулм мекунад ва ба он чӣ ки намедонад душманӣ меварзад. Интихоби ҳар банда дар дасти худи ӯ аст. Паёмбар мушриконро танҳо ба ислом даъват мекард. Касе ки қабул мекард, аз ҷумлаи муъминон мешуду касе қабул намекард, ӯро раҳо карда мерафт. Ҳазрати паёмбарамон касеро бо зӯрӣ маҷбур намекард, ки дини исломро қабул кунад ё қабул накунад. Ҳар ки қабул кард, аз ҷумлаи муъминон шуду худро аз азоби охират наҷот дод. Ва ҳар ки ислом наовард, таваккалашро бар Худо мекарданд. Бар гардани ӯ кор монда сарашро намебуриданд. Мисли имрӯза террористҳое, ки ба номи ислом чунин корҳои зишту қабеҳро иҷро мекунанд. Ҳар ки имон наорад, Худованд худаш ҳисобу китоби ӯро рӯзи қиёмат мепурсад. Баъзе ҷоҳилон мусалмон гуфта корҳои зишт мекунанд ва исломро бадном месозанд. Ин нодуруст аст. Ҷавононро бо шиёри ислом фиреб дода ба ҷангҳо мебаранд ва ин бесаводҳо бошанд ба ноҳақ хун мерезанд. Ҷавонҳои бесаводро истифода бурда ниятҳои нопоки худро амалӣ месозанд. Баъд террорист киро мегӯянд? Ислому мусалмонҳоро. Имрӯзҳо аз ғайримусалмон агар пурсон шавӣ ислом чӣ гуна дин аст, мегӯяд дини террористӣ аст. Як дини покро ба воситаи худи мусалмонҳои бесавод бадном карданд. Ислом дини марҳамат аст. Ҳар коре ки террористон зери шиёри ислом мекунанд, ба Худо қасам, ба ислом ҳеҷ иртиботе надорад. Ҷамъияти куфр аз парешонии мост, ободии будхона зи вайронии мост. Ислом ба зоти худ надорад айбе, ҳар айб ки ҳаст дар мусалмонии мост. Худованд мефармояд, ки мардумро бо ҳикмату панди неку ба роҳи Парвардигорат бихон, на ин ки шамшерро бар гарданаш монда ӯро маҷбур кун. Имрӯз мо мусалмонҳо ба иттифоқ шудан ниёз дорем. Имрӯз худи мусалмонҳоро мебояд, ки ба дини ислом даъват намоем, на ғайри мусалмонро. Дар китоби муқаддаси Қуръон, ки Худованд онро ба воситаи ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам ба мардум расонд, дар сураи Оли Имрон ояти 103 омадааст: ва ҳамагон даст дар ресмони Худо занед ва пароканда нашавед ва аз неъмате ки Худо бар шумо арзонӣ доштааст ёд кунед. Он ҳангом ки душмани якдигар будед ва ӯ дилҳоятонро ба ҳам меҳрубон сохт ва ба лутфи ӯ бародар шудед ва бар лаби чоҳе аз оташ будед, Худо шуморо аз он бираҳонид. Худо оёти худро барои шумо инчунин баён мекунад, шояд ҳидоят ёбед. Ҳамчунин Худованд дар ояти 105 сураи Оли Имрон мусалмонҳоро таъкид кардааст, ки пароканда нашавед, ба монанди он касоне мабошед, ки пас аз он ки ояти равшани Худо бар онҳо ошкор шуд, пароканда гаштанд ва бо якдигар ихтилоф варзиданд. Барои онҳо азоби бузурге хоҳад буд. Бубинед, Худованд таъкид дорад, ки пароканда нашавед, ки бароятон азоби бузурге хоҳад расид. Ҳамчунин дар сураи Ҳуҷурот ояти 10 Худо мефармояд: ҳар оина муъминон бародаронанд. Миёни бародаронатон оштӣ андозед ва аз Худо битарсед, шояд ки бар шумо раҳмат орад. Имрӯз рӯзе расидааст, ки бояд мо иттифоқ шавем. Пирӯзии мо дар иттифоқ шудан аст, бародарон. Ҳамчунин Худованд дар ояти 46 сураи Анфол мусалмонҳоро таъкид мекунад: ба Худову паёмбараш итоат кунед ва бо якдигар ба низоъ бармахезед, ки нотавон шавед ва қуввати шумо биравад. Сабр пеша кунед, ки Худо ҳамроҳи собирон аст. Мо набояд интизор шавем, ки кай Худо ҳоли моро тағйир медиҳад, чунки тақдири мо дар дасти мост. Худованд дар сураи Рад ояти 11 мефармояд: то инсонҳо худро тағйир надиҳанд, Худо ҳоли онҳоро дигаргун намекунад. Пас нахуст бояд мо ҳаракат кунем, то Худо ба мо баракат диҳад. Бадтарин хислате ки мо имрӯз дорем, бародарон, ин маҳалчигиву миллатгароӣ аст. Фаромӯш кардем, ки муъмин бародари муъмин аст ва ба ин кор албатта душманони мо хурсанд ҳастанд. Биёед бо ҳам бародар шавем ва нагӯем, ки ту фалонӣ ҳастиву ту фалонӣ. Ҳамин тавр мо метавонем иттифоқ шавем ва дар зиндагӣ ҳам комёб бошем. Як шоир бисёр хуб фармудааст, ки эй нусхаи номаи илоҳӣ ки туӣ, вей оинаи ҷамоли шодӣ ки туӣ, берун зи ту нест ҳар он чӣ дар олам ҳаст, аз худ биталаб ҳар он чӣ хоҳӣ ки туӣ. Ин дунёи санҷиш аст ва роҳе ки шумо интихоб мекунед дар дасти худи шумо аст. Худованд ҳамчунин дар Қуръони Карим мефармояд: пас ҳар кас ба вазни зарраи некӣ карда бошад, онро мебинад ва ҳар кас ба вазни зарраи бадӣ карда бошад, албатта онро мебинад. Эй мардум, фикр накунед, ки дар ин дунё беҳуда офарида шудаед. Ҷавоби ҳар луқмае ки мехӯред рӯзи қиёмат аз шумо пурсида мешавад. Пас Худовандро сипосгузорӣ намоед ва аз ҷумлаи носипосон мабошед. Баъзеҳо дар пастӣ афтидан рӯ ба сӯи Худо меоранд ва чун Худо онҳоро доро намуд, Худоро фаромӯш карда носипосӣ мекунанд. Ҳамеша корҳои хайр анҷом диҳед ва аз корҳои бад рӯй гардонед, ки ба зарари худи шумо аст. Рӯзи қиёмат ангушти ҳасрат мегазед. Дар роҳи Худо садақа кунед, чунки садақа балоро дур мекунад. Бидонед, садақа танҳо ин нест, ки ба як нафари бечора пул ё таом бидиҳӣ. Табассум кардан ба тарафи бародари муъминат ин ҳам садақа аст. Як сангро аз роҳ дур кардан ҳам садақа аст. Сухани хуб гуфтан садақа аст, бародарон. Як пиронсолро аз роҳ гузарондан ҳам садақа аст. Муҳтарам ҷамоат, садақа гуфтам, як қиссаи хубе ба ёдам омад. Билл Гейтс сарватмандтарин одами рӯи ҷаҳон мебошад. Мисли ӯ одами сарватмандтаре вуҷуд надорад, дар ҳоле ки замин пур аз бечораву бенаво аст. Системаи оператсионии Windows, ки имрӯз тамоми телефону компютерҳои мо бо он кор мекунад, ихтироъкораш ҳамин Билл Гейтс аст. Бо сохтани ин барномаи компютерӣ ӯ сарватманд шуд. Пеш аз ин як марди нодору бечора буд. Он қадар инсони нодор буд, ки ҳатто барои харидани як маҷалла пул надошт. Бадтарин рӯзҳои ҳаёташ буд. Ин қисса байни Билл Гейтс ва як марди сиёҳпӯсти мусалмон гузаштааст, бародарон. Ин бародари сиёҳпӯсти мо аз Африқо ба Амрико муҳоҷир шуда, бо фурӯхтани маҷалла рӯзашро мегузаронд. Билл Гейтс хондани маҷалларо дӯст медоштааст ва дар назди як ҳизгоҳ ҳамеша аз ин бародари мо маҷалла мехаридааст. Як рӯз пулаш барои харидани маҷалла камӣ мекунад ва аз бародари мо хоҳиш мекунад, ки ба ӯ як маҷалла то пагоҳ қарз бидиҳад. Бародари мусалмони мо ӯро дар хиҷолат намегузорад ва як рӯзномаро гирифта ба дасти ӯ медиҳад ва Билл Гейтс бисёр хурсанд мешавад ва ба хонааш меравад. Ҳамин мард рӯзи дигар дар ҳамон изгоҳ мунтазири автобус мешавад ва чун бародари моро мебинад, рӯяшро ба дигар тараф метобад аз шарм, чунки пул надошт то қарзашро бидиҳад. Сахттарин рӯзҳои ҳаёташ буд. Бародари мусалмони мо бошад, ҳоли ӯро дида боз нахост ӯро дар хиҷолат гузорад. Медонист, ки ӯ хондани маҷалларо дӯст медорад. Ба назди ӯ рафта боз як рӯзномаи дигарро ба ӯ медиҳад. Билл Гейтс аз кори бародари мо дар ҳайрат монда ба ӯ мегӯяд: ман қарзи дирӯзамро пардохт накардаам ва он қадар маблағе дорам, ки ҳоло раҳпулӣ карда ба хона меравам. Бародари мо дар ҷавоб мегӯяд: медонам, ту рӯзномаро хондан мехоҳӣ. Рӯзномаро ба ӯ медиҳад ва қарзашро ҳам мебахшад. Мегӯянд, он рӯзнома охирон рӯзномаи бародарамон буд. Як нафар хоҳиш кард, то ба ӯ бифурӯшад, аммо бародари мо онро ба Билл Гейтс ройгон дод. Пули нақдро бошад қабул накард. Ҳамин тавр аз байн чандин солу чандин моҳ гузашт. Билл Гейтс бо мурури замон бошад сарватманд шуд. Дар сарватмандӣ то ҳол касе ба ӯ баробар нест, бародарон. Ӯ дар қайди ҳаёт аст ва дар Амрико зиндагӣ мекунад. Рӯзе аз назди он изгоҳ мегузарад ва мебинад, ки дар он ҷо як ҷавони дигар рӯзнома фурӯхта истодааст. Бародари сиёҳпӯсти мо ба ёдаш меояд ва аз мошин пиёда мешавад. Аз он ҷавон пурсон мешавад: як сиёҳпӯст ин ҷо рӯзнома мефурӯхт, оё ӯ то ҳол дар ҳамин ҷо кор мекунад ё дар дигар ҷо? Ҷавон мегӯяд, ӯ дар дигар ҷо муофиз шуда кор мекунад. Билл Гейтс ба коргаронаш супориш медиҳад, ки ӯро зуд пайдо карда ба назди ман гирифта биёред. Хуллас, бародари моро пайдо мекунанд, ба назди ӯ мебаранд. Бародари моро дида бисёр хурсанд мешаваду ӯро ба оғӯш мегирад ва нишаста суҳбат мекунанд. Билл Гейтс мегӯяд: оё ту маро шинохтӣ? Бародари мо мегӯяд: туро касе ҳаст, ки нашиносад? Ту Билл Гейтс ҳастӣ, сарватмандтарин одами рӯи ҷаҳон мебошӣ, ҳама туро мешиносад. Билл Гейтс мегӯяд: ман ҳамон нафаре ҳастам, ки ту ба ман чандин сол пеш маҷалла қарз додӣ ва ман қарзатро пардохт накардам. Акнун туро даъват кардам, ки қарзамро пардохт намоям. Бародар, ҳар чӣ мехоҳӣ аз ман бипурс, ба ту медиҳам. Бародари мо бо табассум барои ӯ нигоҳ карда мегӯяд: мутаассифона, ту қарзи маро пардохт карда наметавонӣ. Билл Гейтс дар ҷавоб мегӯяд: он маҷаллае, ки ту ба ман додӣ, як пули ночиз буд. Чӣ хел сарватмандтарин одами рӯи ҷаҳон қарзи туро баргардонда наметавонад? А чиҳо гуфтанатро мефаҳмӣ? Танҳо ду маҷалла ба ман қарз дода будӣ, чизи дигаре не. Бародари мо ба ӯ ҷавоби дандоншикане медиҳад ва аз ӯ чизе нагирифта баромада меравад. Бародарон, ҷавоби бародари мо ба ӯ чунин буд: он чӣ ки ман ба ту бахшидам, аз бахшиши ту замину осмон фарқ мекунад. Вақте ман ба ту маҷалла додам, сахттарин рӯзи ҳаёти ман буд. Фарзандонам дар хона гуруснаву ташна буданд. Аммо ман нахостам ки туро дар хиҷолат бигзорам ва ҳар чӣ доштам онро барои ту бахшидам. Имрӯз ки ту ба чунин рӯзи хуш расидӣ, он маблағи маро маблағи ночиз мегӯӣ. Фарқ байни бахшидани ман ва бахшидани ту дар он аст, ки ман дар ҳолати тангдастӣ ба ту бахшидам, дар ҳоле ки худам ниёзманд будам. Мегӯям бародари мо табассуме карда ба ӯ мегӯяд: оё ту медонӣ, ки он гуна ки бечораву нодор будӣ, ҳамон хел боқӣ мондӣ? Ҳар қадар маблағ ҷамъ мекунӣ, ҳеҷ сер намешавӣ, дар ҳоле ки дар дунё миллион миллион инсонҳо аз гуруснагӣ азият мекашанд. Дорои он нест, ки маблағи бисёр ҷамъ оварӣ. Дорои он аст, ки ба он чи дар даст дорӣ қаноат намоӣ ва аз ниёзат зиёдатиро ба ниёзмандону бечорагону дармондагон бахшида онҳоро хушҳол намоӣ. Бародари мо ин суханҳоро ба Билл Гейтс гуфта, аз ӯ чизе нагирифта баромада меравад. Ана ин аз бародарон қаноат кардан. Ҳар ки қаноат надорад, бечора меравад аз ин дунё. Худованди Карим дар ояти 254 сураи Бақара мефармояд: эй касоне имон овардаед, пеш аз он ки он рӯзе фаро расад, ки дар он на хариду фурӯше бошад ва на дӯстиву шафоате, аз он чи ба шумо рӯзӣ додаем садақа кунед. Аз ин оят бармеояд, рӯзи қиёмат ҳамин садақа метавонад моро наҷот диҳад. Дар ояти 261 ва 262 сураи Бақара бошад, Худо боз дар бораи садақакунандагон мефармояд: мисоли онҳо, ки моли худро дар роҳи Худо харҷ мекунанд, мисоли донаест, ки 7 хуша бароварад ва дар ҳар хушаи 100 дона бошад. Худо подоши ҳар киро бихоҳад чанд баробар мекунад. Худо кушоишдиҳанда ва доност. Музди касоне, ки молҳои худро дар роҳи Худо харҷ мекунанд ва пас аз харҷ миннате намениҳанд ва озоре намерасонанд, бо Парвардигорашон аст. На бимнок мешаванд ва на андӯҳгин. Ҳамчунин дар ояти 7 сураи Алҳадид Худо мефармояд: ба Худову паёмбараш имон биёваред ва аз он мол, ки ба варосат ба шумо расидааст, инфоқ, яъне садақа кунед. Аз миёни шумо ҳар киро имон оварда ва садақа карда музди фаровонаш диҳанд. Дониста бошед, Худованд садақаҳои шуморо даҳчанд карда ба шумо мерасонад. Дар ин дунё аз ҷое мерасонад, ки тамоман интизораш набудед ва дар охират ҳам аз подошаш бенасиб намемонед. Бидонед, муҳтарам ҷамоат, аз худ чизе надорем мо. Ҳар чӣ доред ва ҳастии худи шумо аз баракат ва меҳрубонии Худо аст. Худо аст, ки ба мо ризқу рӯзӣ мерасонад ва ҳам дар тангдастӣ ва ҳам дар сарватмандӣ ҳар яке моро санҷиш мекунад. Ҳар ки аз санҷиш гузашт, абадӣ дар ҷаннат аст ва ҳар ки аз санҷиш нагузашт, абадӣ дар ҷаҳаннам азоб мекашад. Сипосгузор бошед Худоеро, ки шуморо аз нестӣ ба ҳастӣ овард. Аллоҳу акбар! Муҳтарам ҷамоат, ҳамеша кӯшиш кунед, ки дар роҳи рост бошед. Фирефтаи ин дунёи дурӯза нагардед. Ҳамеша аз Худои якто кӯмак талаб кунед. Худованд моро аз ҷумлаи хайрхоҳон гардонад ва ҳидоят кунад ба роҳи касоне, ки ба онҳо инъому икром кард. Омин. Худованд дар дили мусалмонҳо меҳре биандозад, то бо ҳам иттифоқ шаванд. Омин. Худованд ба мусалмонҳое, ки дар кишварҳояшон ҷангу ҷидол аст, осоишу оромишро насиб гардонад. Омин. Ва дар кулли сайёраи замин байни инсонҳо ҳамдигарфаҳмӣ ва бародариро насиб гардонад. Омин. 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 30. Э Худоҷони меҳрубон, ин чӣ гап ай? Дига дар замин ягон ҷо набуд. Нахуд хазинаро дар ҳавлии бобои Акрам гур кунӣ? Хазинаи бизан хазинаи бобои Акрам набошад, хай майлаш. Дар ҳолат бимрум Шавкат ё шех. Таваккалат ба Худо бобои Акрам. Бо нашиносанд мара инҷа. Бисмиллоҳ. Бояд як тор мӯи сар ва ягон чизи пурарзишашро гирам. Вале ба хонааш чӣ хел дароям, а? Вай, дар берун мондам охир. Бесадо бошед, майлаш, ҳамсояҳо нашунаванд боз. Майлаш, хонум. Ташаккури зиёд. Аввал як тори мӯяшро гирам. Аммо чӣ хел мегирам, а? Агар канам бедор мешавад. Хайр, як бисанҷам. Ёфтам. Ана ин як тори мӯи сари ҳиҷрӣ аст. Акнун навбат ба ягон чизи пурарзишаш расид. Хуб, вале чизе аз ҳама пурарзишаш чӣ бошад, а? Устод, як савол диҳам мумкин аст? Ин одам дар хобаш ҳам савол мепурсад ку? Албатта, дафтараш. Чизи пурарзишаш ин аст. Вале ман дафтарро аз дасташ чӣ хел мегирам, а? Чӣ қадар маҳкам дошта хоб рафтааст. Ҳоло мебинӣ, ҳиҷрӣ, ба ман ошиқи шайдо мешавӣ. Устод, дар дивани дуодама танҳо хоб кунӣ ҷоиз бошад? Ё Худоё, Худоё. Oh my God! Дузд майдони боғчаро канда истодааст. Зиё. Дав, Зиё, дав. Ё худои ман, он зан аниқ дугонаи ту чин аст. Аз ман чизеро пинҳон карда истодааст. Чӣ гап бошад? Лаббай, Зуҳро. Алло, Зиё, Зиё, Зиё. Дар ҳавлиамон дузд аст, зудтар биё. Чӣ шуд? Ба хайр аст? Дар ҳавлиамон дузд аст. Заминро канда истодааст. Чӣ? Дузд заминро канда истодааст? Чаро дузд заминро мекандааст, а? Чӣ медонам ман, Зиё? Давида биё, зудтар биё. Уф, тамом, э, ба полис занг занед, ман ҳам меоям. Ё худои меҳрубонам. Эй худои замину осмон, дар ин вақти шаб ки замини ҳавлии инҳоро канда истода бошад? Дар ишқи бону шудам Фарҳоди кӯҳкан, агар хазинаро ёфти Шавкат, ба худо қанд таб бизан. Ту ки ҳастӣ? Кани инҷо биё. Эй бача, худие мухи. Ту ки ҳастӣ? Дикак. Шавкат, ту дар инҷо чӣ кор дорӣ? Бародар, бовар мекунӣ, хазинаи визам намиҷо буда. Ё худоё, кофта кофта инҷоро ёфтӣ? Магар ҳавлии Зуҳроро мекунӣ, беақл? Шавкат, оқибат ин харитаро ба ягон ҷоят мезанам. Истед, полис, дастҳоро бардоред. Ана девона омад. Оҳиста ба тарафи ман баргардед. Гардед, гардед, гардед. Эй аблаҳо, шумо девона ҳастед магар, а? Девона ҳастед магар? Дар инҷо чӣ кор доред? Чӣ кор мекунӣ, унала? Чӣ кор мекунӣ? Дар сари ин хар тарбуз ҷой кардӣ. Як хазина аст, гуфтӣ, дар Истанбул ҳар ҷое ки ёбад меканад. Инро манъ карда тавонӣ, манъ кун. Шавкат, афтад дар гур. Ҷонам, ҳеҷ ҷои тарсаш нест. Як сагчаи хурдаке ки зебоча будааст. Язна, чӣ хел сагча, а? Саг ин қадар бузург мешавад магар, Язна? Худам бо чашмам дидам. Зуҳро, хато дидаӣ, ҷонам. Ҳар ҷо бошад, хоб дидаӣ. Дар хобат омадааст. Ин хел чиз нест охир. Ҳамаро дидим, касе нест. Хайр, ман меравам. Шабатон ба хайр. Агар саг ояд, ман боз ба ту хабар медиҳам. Не, акнун. Каме мешинем? Мешинем, лекин камтар хунук аст. Хайр, диди саг аст, аз куҷо мебарояд маълум нест. Зиё, охир калон буд. Э, Зуҳро, фоҳима накун. Ин хел чиз нест, хато дидаӣ ва чизи дигар будааст. Ай, ин дарди мо тамом намешуда бошад. Аз ҳама чиз дилгир шудам, Зиё. Бисёр метарсам. Чаро? Ба хушбахтиамон ягон бадбахтӣ нашавад гуфта. Зуҳро, чаро ин хел чизҳоро фикр мекунӣ? Аз барои худо фикр накун. Чӣ хел фикр накунам? Ҳозир бо суқрот балои сарамон шудааст. Зуҳро, биё аз ин ҷойҳо гурехта меравем, а? Ҷои дигар рафта зиндагӣ мекунем, хонадор мешавем, а? Ҷиддӣ мегӯӣ ту? Ҷиддӣ мегӯям. Чӣ мешавад? Меравем ҷое ки моро ҳеҷ кас нашиносад. Ягон хел карда зиндагӣ мекунем. Намешавад? Албатта ки мешавад. Набошад пагоҳ субҳ ба ҳеҷ кас хабар надода аз ин ҷо баромада меравем. Розӣ ҳастӣ? Розиям. Ту дар барам бошӣ, ба ҳама чиз розиям, Зиё. Ба ҳар куҷо ки наравӣ. Чӣ қадар хуб шуд. Роҳат шудам, вақтам хуш шуд ба худо. Аз ман намепурсӣ, модарҷон. Ҳамаи он вазни зиёдатие ки доштам партофтам. Беҳтарин шуд. Бале, Мелисҷон, варзиш чизи хуб будааст. Дар 100 метр 10 кило вазн партофтам. Рафиқон, ками дигар тезтар. О, хонум Мелис, ман ҳар рӯз инҷо медавам. Чӣ хел тасодуфи зебо. Э, дар ҳамин ҷо маро ёфтӣ? Ай, ин кӯчагард аз паси духтарам шудааст. Не, ман дигар тоқат надорам, мезанам онро. Рафтем, давиданамонро тезтар мекунем. Чӣ гуфтӣ? Чӣ кор мекунӣ? Барои гарм шудан ҳамин хел тез медаванд? Набз аз 80 тапиш зиёд набояд шавад. Каме оҳиста. Хонум Мелисро зарар мерасонед. Ту кӣ ҳастӣ, а? Ман варзишро аз ту омӯзам. Ман устоди варзиш ҳастам. Ман чемпиони Европа ҳастам. Чемпионҳои Аврупоро бисёр дидам. Бо чемпиони Аврупо шудан беҳтарин шуда наметавонӣ. Мо унвон пунвон надорем, аммо ин корро дар ватанамон ҷояш меомад, ки дар кӯча бо як ҳавас омӯхтем. Ҳозир бошад, тамошо кун. Ё худоё, ба ин девона гирифтор шудем. Худоё, гуфтем ки ба варзиш машғул шавем, омада сади роҳамон шуд. Корҳои хел мекунанд, шербача. Устод Ёдгор, лутфан биёед, мо давом медиҳем. Ту ҳам акнун моро раҳо кун. Хуб, хонум Мелис, шумо чӣ хеле ки хоҳед. Чӣ кор мекунем, устод? Каме нафас мегирем. Майлаш. Оҳана маҷнуни онаҷонам омад. Салом, хонум Тулин. Фикр мекунам шумо ошиқи варзиш ҳастед, мисли ман. Чӣ хел тасодуфи зебо шуд. Чӣ шуда истодааст? Аз писараш халос шудем, падараш омад. Наз мешавад, очаҷонам, тӯйро якҷоя мекунем. Эй, Сами, сафсата нагӯ. Тӯй мегӯяд, чӣ хел тӯй? Ту аввал он кӯчагардро аз Мелис дур кун, баъдан фикри тӯйро кун. Шумо ҳам мисли ман зуд ҳаракат ва варзишгар ҳастед. Яъне дар ин замона мисли шумо бар ин варзишгар хонум ёфтан бисёр мушкил аст. Як сӯист, рав аз инҷо, дафша! Дурусташ кардед. Домоди ҳақиқӣ манам, арӯсбози ҳақиқӣ ҳам манам. Тулинҷон? Ана дидед? Модар, модарҷон. Машқҳои ман маъқула шуд, аз ҳуш рафт. Варзишгар манам. Вой дод, боз падарам модари Мелисро ташвиш дод ку? Сӯхтем ба худо. Падарҷон, чӣ кор мекунӣ, а? Худатро маъюб мекунӣ. Ту касали дил ҳастӣ, дил. Хаста шавӣ, дилат мезанад. Чӣ хел дил? Чӣ хел дил? Чӣ хел дил? Дили ман бо дидани хонум Тулин бо ишқ пур шуд. Ай, бас аст, кофист, тоқатамро бас аст, бас аст. Аз ин ҷо даф шавед, вагарна полисро ҷеғ мезанам. Занг задан шарт нест, хонум Мелис. Шумо сухан кунед, кофӣ. Рав гӯй меравам, биё гӯй меоям. Ин хел бошад, лутфан аз ин ҷо даф шуда меравед. Биё, падар, биё. Келина туро намехостааст, меравем. Чӣ хел келина? Чӣ хел келин? Чанд бор ба ту гуфтам, ки инро дӯст надор. Ягон духтари дигарро ёб. Дигар духтар магар нест? Дунё пур аз духтар аст. Ман модари ӯро мегирам. Бовар кун, падар, дилам аз ин соат пас ҳеҷ фармонро гӯш намекунад, аз он ҷумла туро. Бас кунӣ гапҳои сафсататро. Намегирӣ, дӯст намедорӣ инро. Дигар духтарро дӯст дор. Ман модари ӯро ба занӣ мегирам. Тамом, вассалом. Биё равем, хеле шарманда шудем. Ин кор ин хел намешавад. То боздид, ишқам. Девона аст, чӣ ҳаст? Хай, устод, биё худамон идома медиҳем. Мо медавем. Шумо равед, мо дам мегирем. Боварам намеояд, Сами, яъне писари кӯчагардаш духтарамро, падараш бошад маро озор медиҳад. Тулинҷон, ин одам аз маҳбас нав баромадааст. Агар дили Мелисро барад, Ҳамаи меросро медуздаду туро низ пушти дар мекунад, хабарат кун. Сами, Сами, набояд ба ин иҷозат диҳем, қатъиян. Ман ҳам ҳаминро мегӯям, очаҷон. Акнун ҳама чизро аз нав шурӯъ мекунем, азизам. Агар бо ту якҷоя хушбахт шавам, барои рафтан ба дигар нимкураи замин омода ҳастам, Зуҳро. Зуҳро, омодаӣ, ҷонам? Омодаам, ҷонам. Ту чӣ? Ман ҳам омода мешавам. Ман ҳама чизамро омода кардам. Дигар мунтазири чӣ ҳастӣ? Мунтазири парвоз ҳастам, ҷонам. Имшаб аз ин ҷо меравем. Зиё, бисёр дар ҳаяҷонам, ягон кор садди роҳамон намешавад. Албатта ки чизе монеа намешавад, Зуҳро. Аз фикрат чизҳои бадро дур кун. Майлаш, ҷонам, то боздид. Ё худоё, дафтари ман куҷо шуда бошад? Тавба кардам, худоё. Инҷо ҳам нест. Худоё, ба ман кӯмак кун, дафтарамро ёбам. Саволҳо аз чапу рост омада истоданд, сарам гаран шуд, ба худо. Дар куҷо бошад? Дар ягон ҷои махфӣ, ягон ҷои пинҳонии хонаат пинҳон кун, аммо бо диққат бош. Ин таъсираш бисёр аст ва таъсираш бисёр тез мерасад. Чӣ қадар тез таъсир мекунад? Он қадар тез таъсир аст, ки ҳиҷрӣ вақти туро дидаанд, баробар ба ту ошиқ шуда, ба гарданат мепарад. Ана ҳамин қадар зуд таъсир аст. Ман туро партофта чӣ хел меравам бе ту? Ҷони ман, фикр мекунам бе ман хушбахттар мешавӣ бе ту. Ман дар ин ҳаёт ба сари ту бало мешавам. Биё. Ҷаноб, макони духтари калтакеласро пайдо кардем. Дар хонаи Левент комиссар будааст. Рафта ӯро гирифта биёред. Ин бор хатоятро намебахшам, Доған. Хато накун. Хуб шудааст, ҷаноб. О, хонум Мелис, Ман инҷо бошам, шуморо бор бардоштан мезебад магар? Боз ту ҳастӣ, а? Кани биёед гирам? Намехоҳам. Ин хел намешавад. Раҳоям ку, девона ҳастӣ, чӣ ҳастӣ ту, а? Намехоҳам гуфтам, намефаҳмӣ магар? Рав аз пасам наё, шарм намедорӣ? Уф, вой, макуниҳои духтарро бубин. Агар ҳамин нозҳоро дигар кас кунад, ба рӯяш нигоҳ намекунад. Аммо ту мекунӣ, маро аз ман мегирӣ. Оҳо, чӣ хел мошин меронад ин? Девонаро бина, кур ҳастӣ магар? Ором шав Зуҳро, сабр кун. Ту чӣ хел мошин меронӣ, а? Зуҳро? Мелис? Мелис аст? Аз ин дуристам. Ҳар вақте ки рӯбарӯям мебарояд, ба сарам бало меорад. Мелис, ман туро надидам, намедонистам ки ин ту ҳастӣ. Чӣ хел мошин меронӣ, а? Ту чӣ хел меронӣ? Магар намебинӣ роҳи ман аст? Бар муқобили роҳи ман баромадӣ. Бахшиш, аммо хонум Мелис ҳақ аст. Дар роҳи асосӣ хонум Мелис аст. Шумо мошинро бар муқобилаш рондед. Опа, ин аз куҷо баромад боз? Писари домулои девона нест? Ҳарифи бадахлоқ. Шумо кӣ ҳастед, мебахшед? Шумо нозири роҳ ҳастед? Ман як шаҳрванди оддие ки аз роҳ мегузаштам. Чизе ки дидам, онро мегӯям. Э, ту хомӯш бош, ба ҳама кор биниятро нахалон. Ин хел бошад, хато дидаед, ҷаноб, чунки ӯ ҷинояткор аст. Ту ҳастӣ ҷинояткор. Бин, роҳгузарҳо ҳама диданд, аммо ту намебинӣ. Роҳгузар, а? Айб аст, хонум Мелис, диламро мешиканӣ. Ту хомӯш. Ё худоё, ту шаҳодатномаи ронандагиро аз куҷо гирифтӣ? Худат аз куҷо гирифтӣ, ҷонам? Аз бозори сиёҳ магар? Хандаовар. Бисёр айб аст. Лутфан аз хонум Мелис бахшиш пурсида роҳатонро давом диҳед. Ба ту чи, а? Мелис, ин ҷавон ба ту чӣ мешавад? Рафиқат аст? Вай, чӣ гап аст? Ой, шукри худо, напурс. Ниҳоят барои худаш нафареро ёфтааст. Ту чиҳо гуфта истодаӣ? Ба хайр аст? Мо байни худамон ҳал мекунем, бародар. Ба ту эҳтиёҷ надорем. Ту рафта дар мошин шин. Ту чиҳо мегӯӣ? Ҷонам, эст, чӣ кор мекунӣ? Ором шав, тамом, тамом, ором шав, ором, лутфан, хоҳиш. Чӣ кор мекунед? Ором бошед, ором. Ин одаме нест, ки дар шӯъбаи амният ба мо воҳима кард? Бале, худи худаш. Ман ҳам ҳаминро мегӯям. Модоме ки шинохтӣ, зебочатро бигир ва аз ин ҷо ба ягон ҷои дур бирав. Чаро? Агар наравам, ҷонамро мегирӣ, ҳамин хел? Ором бошед. Тамом, тамом. Ҷанҷол накунед. Шумо чӣ кор мекунед? Чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор карда истодаӣ? Тамом. Маро гӯш кун. Худат бо дӯстдоштаи бетарбият аз ин ҷо гум шав. Чӣ гуфтӣ ту? Чӣ гуфтӣ ту? Чӣ хел дӯст дошта? Чӣ хел дӯст дошта? Дӯст дошта ба ту нишон медиҳам. Домулоро аз ман гирифт. Зуҳро, истағфир аст, барои худо ором шав. Лутфан ором шав. Биё, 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 биё. Зур бошӣ, биё. Пеш биё. Тамом, хонум Мелис, ба мошинатон шин. Бетамиз. Рав ба мошин шин. Худоё, тавба. Рав ба мошин шин, рав. Ин ҷанги духтарҳоро бубин, бародар. Ҳеҷ напурс, бародар, ин худаш чӣ гап аз шармандагист. Духтар бояд рангу бор карда, ноз карда ҷилва кунад. Ҳамин хел. Диди инҳо чӣ хел карданд? Ҳеҷ нагӯ, мисли хурусҳо ҷангиданд. Боз инҳо духтари амак, амак духтар ҳастанд инҳо. Вое, духтари амак? Ҳамин хел аст. Айб аст, боз ин кор дар байни роҳ шуда? Ё худоё, шармандагист. Хайр, то боздид, бародар. Худатро эҳтиёт кун, бародар. Дастатро гир. Кори ман бо ту тамом нашудааст. Ту падари маро девона кардӣ. Ҳисобашро аз ту хоҳам пурсид. Дар назди ин духтарҳо намешавад. Ягон вақти дигар, дар ягон ҷои дигар. То боздид. То боздид. Ҷонам, куҷо шудӣ? Инро бубин. Ин одам боз сар кард беақлиашро. Хонум Мелис, дигар ин ошиқонро иҷозат намедиҳам, ки шуморо озор диҳанд. Шумо парво накунед. Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар шумо ва ягон ёру бародари шумо хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, пас ба ширкати боваринок мо, ки солҳои дароз кору фаъолият мекунанд, занг занед. Ва агар шумо мушкилие бо ҳуҷҷат доред, онҳо шуморо аз хонаатон омада мегиранд ва ба хости Аллоҳ дар роҳ ягон мушкилие ба шумо дучор намешаванд. Мошинҳо мошинҳои замонавӣ, дорои вайфаи бепул, ва агар шумо аз номи канали Таҷикс Продакшн занг занед, боз ба шумо скидкаи калон мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экранатон ва дар таги видео. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро хоҳонам. Ҷонам, имшаб аниқ меравем. Амихеле аз рости дигар афти милисро дида намехоҳам. Меравем, меравем, парво накун, ту дигар ӯро нахоҳӣ дид. Ба куҷо меравем? Сюрприз аст. Бо ту ба ҳама ҷо меравам. Набошад, рафтем, мошинро бидем. Дафтарамро дар куҷо афтонда бошам? Агар дафтарамро наёбам, ман чӣ кор мекунам? Тавба кардам, Худоё, дар ин ҷо ҳам набудааст. Куҷо шуд? Худоё, ба ман кӯмак кун, ки ҳамаи зиндагии ман дар он дафтар аст. Ту маҳв шуди, Зуҳро. Шартро ман буридам. Ҳозир ҳиҷрӣ омада ишқашро нисбати ман эътироф мекунад. Ту бошӣ дар кӯча баромада мисли харҳанг мезанӣ. Ту бошӣ, ҳиҷриҷон, маро хело азоб додӣ. Камтар пас бошад, ғуломи ман хоҳӣ шуд. Ҳама он азобҳое, ки маро дода будӣ, бар зиёд хоҳӣ кашид. Ту туро нишон медиҳам. Ё Худоё, ҳиҷрӣ дар хона нест магар? Ё ин ки аз ишқи ман девона шуда ба кӯҳпушта рафтааст мисли Маҷнун? Ана омад. Ҳозир парида маро дар оғӯш мегирад. Ё ин ки маро надида истодааст? Ҳиҷрӣ? Лабай, хонум Санам. Хайр, эътироф кун. Чиро? Чӣ хел чиро, ҷонам? Ҳиссиёте, ки нисбати ман дорӣ. Чизе ки набошад, чӣ хел эътироф кунам? Чӣ хел охир, а? Ту ҳозир ба ман ошиқ нашудаӣ? Ман ба ту гуфта будам, ки аз ту хушам наомад, намефаҳмӣ? Аммо он зани ҷодугар? Ҷодугар? Вай, яъне ҷоду кардан бисёр гуноҳи вазин аст, ҳиҷрӣ. Як бор маро ҷодугарӣ карда буданд. Яке ҳамон ба ёдам омад, барои ҳамин. Ё Худоё, сураи Нос ва Фалақро бихонед, аз васвасаҳои шайтонию ҷодугарҳо шуморо эмин нигоҳ медорад. Ҳамон сураҳоро бихонед, рӯҳатон роҳат меёбад. Майлаш? Хай, ман рафтам. Ба ҳиҷрӣ ҷоду ҳам таъсир накарда? Охир ин чӣ хел одам аст? Уф, чӣ кор мекунам ман акнун? Уф! Ист. Духтари калтакелас дар ҳамин хона аст. Шаб ба хона даромада духтарро мегирем, фаҳмидед? Салом, Элза. Бо ман якҷоя ба боғ меравем? Инҷи биё. Натарс, духтарҷонам, майлаш. Ба ман наздик нашавед. Кӯдакро ба ман деҳ. Раҳоям кунед. Ба ман деҳ, Намедиҳам, мегӯям. гуфтам, не, Суман. Кӯдакро ба ман деҳ. Суман, раҳоям кунед. Нарас. Ба ман деҳ. Суман! Раҳоям кунед, Суман! Сардед маро! Суман! Суман, Суман! Суман, Суман! Хонумбор, хонумбор, Суман дар куҷост? Суқрот! Одамҳои Суқрот ӯро рабуданд, дуздиданд. Суқрот мегӯӣ? Ба худо дигар ҳеҷ чиз сабаби ҷудоиамон намешавад. Ҳаёти зебо мунтазири мост. Хуб шуд, ки фикри гурехтанро кардем, ишқам. Акнун тани танҳо мегардем. Лаббай. Калтакелас, аз ман напурсида ба куҷо меравӣ? Суқрот, ҳарифи пасти бешараф. Ба ту як хабари хуб ва як хабари бад дорам. Ту чиҳо мегӯӣ? Ту як духтар дорӣ, Калтакелас. Духтар дорам? Ту чиҳо гуфта истодаӣ? Суман духтари ту аст. Суман. Хабари бадаш ин аст, ки духтарат дар дасти ман аст ва ту духтаратро намебинӣ, чунки ӯ мемурад. Ва соҳиби телефони хостаатон шавед.